Салом алейкум, ҳама каза хубин тинҷи. Ана мо дар шаҳри Нижневартовск минуси 30 градус шери нариён боша. Касе мехоҳад экскаватор зан, номерои телефони ман 821 908 0748 занг бизан. Ман тра дастгирӣ мекунам, то соҳиби права мешавад. Ана ман ҳозир видеотон мемонам. Шогирдои ман рафтан ғайрат кардан, права гирифтан, экзамен спордан, видео канал партофтан. ин ана нигоҳ кунед. Ассалому алайкум ба ҳамаатон. Ана ки ба дастгирии акаи Зоруша данҷо омадем, экзамени 100% гузаштем. Ҳамаш ба қонунӣ буда, ба худо бовар кунед ки ҳамаш сада. Акаи Зоруша раҳмат калом шумо. Ассалому алайкум бачаҳо, мухлисои акаи Зоир, шуморо мехоҳам ки биенам, хеле ба дастгирии акаи Зоир рават бикунем, фанд фреб набудай. Ҳамаш аплатик мекунӣ, ҳамин меои фақат иштирок мекунӣ, тамом. Акаи Зоир, акаи худованд шумо розӣ бошад, 100 сола бошед. Короче, бачаҳо, иними Писков да короче права мекунам, 100% гарантия. Я права да даста. Ака худат гапза? Не, худат гапза? Худо насиб шаводан давлат задем. Иншоалло насиб шаводан. Насиб Москва ҳаракат кардем, ман даҳбон бошад. ҳама бачаҳо айтон роздоҳан. Аллоҳи меҳрубон ҳамеша сарбудан бошед. ҳамеша ба касб кор баракат. Кажу ҳазор раҳмат. Ман дар боғ сафар меҳисим Москва. Иншоалло ки бошед, зинда бошед, ҳар ҷое бошед, набошед, ҳамон дар боғ бошед. Ташаккур.